салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 5 июли соли 2023 мебошад ва ман ба шумо давоми чихел мо пистаро реша мекунонем месабдодем нишон метиҳам навурашро. дар марҳилаи аввал ман нишон додага будам чихел мо пистаро як шабонарӯз қариби 2 шабонарӯз тар карда баъд дар даруни ҳамин контейнер гирифта тагу болояш салфетка гирифта нам карда мондем. ва баъд ман дар мобайни 3-4-5 рӯз дидам ки ҳамон пистаҳои тар кардаги кушода шуданд, лекин баъд тахминан 10 рӯз истодам ки нашукуфт, тоқатам тоқ шуд ва баъд ҳамон пистаҳоро ман пучоқашро яъне устухонҳои болояшро гирифта партофта контейнерро дигар карда як сичоқча гирифта дар даруни сичоқча анамин пистаҳоро мебинед, анамин пистаи бепучоқ аст, писта аст, пучоқи болояш нест. гузоштаму нам карда ва зер болои тиреза мондам ва дар натиҷа чихеле ки мебинем пистаҳои мо ба шукуфтан сар кардам. акун имрӯз ҳисоб кунем 22 июн буд, 2 июл 10 рӯз, 2 ҳафта, дар 2 ҳафта манам калин шукуфтан. мо имрӯз инҳоро бояд аллакай ба қутичаҳо гузаронем. қутичаҳои ман дар марҳилаи аввал анахе қутичаҳои майда мешавад. анахе қутичаҳои майда мешавад. тагашро ман суроқ кардам тагашро ки обаш чакад наистад ва дар ҳамин ҷо мешинонем ва вақте ки пистаи мо буромаду як қариб ним ваҷаб шуд, мо дар кулёки дароз мешинонем. ва ҳозир чихеле ки дидед ман дар даруни ҳамин ящик 12 та ҳамхалин зарф стаканчик ҷой кардам, пури хок кардам, хоки мулоим ва ҳамхел як лухт, яъне ки силикон меган русҳо, як лухт даруни об дамондагӣ будам ва аз қисми поёнаш об кашиду замини мо нам шуд. ман аз болааш об надодам, аз ҳамин даруни лаганди об дамондам, тағораи об дамондам, аз сурохе ки ҳаст, аз қисми сурохи намро кашиду, ман аз замини мо нам кашиду, лекин сахт нашуд. барое ки пистаҳо озодона бароянд мо бояд ки заминамо мулоим бошад. ва анакнун мо якта сурохича мекунем бо чӯб ва ҳамин пистаро бо ана ҳамин сабз қисми поёнияш даруни сурохӣ мегузорем, чунки ин реша аст, ин боло нест, ин барг нест, ин реша аст. реша поён меравад. ана хел мондему, баъд болояшро пӯшондем. тамом, пистаи мо шинонда шуд. ман ин яшикро мегираму дар як ҷое мемонам ки офтоби сӯзон рост нарасад. бо барӯсишам такрор кунам, прямой нарасад. равшан бошад, гарм бошад, лекин дар мадди аввал офтоб нарасад ки ҳам хоки моро зуд хушк мекунад, ҳам агар аз ин ҷо пистача бурояд агар ниҳолча вайро офтоби моҳи июлӣ месӯзонад. ана ин хел шуд. ана мо инро мемонем, дигарашро мегирем. ана дигарашро гирифтем. ин ҷо ҳам аллакай бинед ки об нам буромадааст. мана мо як сурохча кардем ва аз ин ҷо яке аз пистаҳое ки сабз шудааст мегирем. мана ин писта хай мегӯям ки бо ҳамун чӯбашам шинонем, бо ҳамун пӯстохи чӯбинаш мебурояд, лекин ман тоқатам тоқ шуду инҳоро луч кардам, тоза кардам ва инро дар ҳамин даруни сурохӣ мемонему хокашро болояшро анамхел пур мекунем ва дохили қутӣ мемонем. ана дута мана ҳамдиёрони азиз, инам нам шудагӣ аст. ҳам қисми намашро меёбам ман ҳозир ва пистаамонро яке аз пистаҳои буромадагӣ шукуфтагиро мегирем, сабзаш ба поён мегузорем ва аз болояш хокро мекашем. хок тагаш нам дошт. ана ин сета шуд.
اینش همش برومتگی، این هم سرخ میکنیم. منه دیدید انا همین رو سکک درونی سرخی میمونیم و خاکش رو میپوشونیم. اینش شد چورتا. خیلی خلاصه گپ هم دیارون عزیز، همین خیلی ما میشنونیم همین رو. من بگمانم درون خونه میدرورم این رو در همین تریزه نیو از تریزه پایونتر که روشنی رسد و آفتابی سوزان نرسد میمونیم. خدا میدونه در 2 هفته ممکن بروید و وقتی که این برومد این تیز کلان میشود. بعد خلطچه های ترازه میگیریم و وای مرحله رو هم من به شما نشون میدم. هم دیارون عزیز ما باید خودمون پیسته پروری رو یاد گیریم، چون که آینده خواجگیداری در پیسته پروری هم هست. اکثریتش در پیسته پروری است. پیسته 200 سومون شده است در بازار. ما اگر در دوام 7 سال پیسته رو به بهره دروریم، اکنون در 5 سال هم میتونیم در 7 سال به بهره ای که الکی فایده آور بیاید. در 7 سال 8 سال الکی 1 کیلوی ورو ما 150 160 ممکن اپتن فروشیم در بازار 200 تا اون وقت ممکن 300 شود. همدیرون عزیز توجه کنید، روی بیارید و پیسته پروری. پیسته پروری این یک از سمتی بسیار درآمدناکی سوای کشاورزی می باشد. من اکنون هم انگور پروری هم پیسته پروری رو میخواهم هم یاد گیرم هم به شما نشان دهم. هم دیاران عزیز در پناه خدا باشید، نگهبانتان خدا باشد. به گروه انگور و باغ подписаться کنید و سوال و جواب بسیار کنید. سوال و جواب نیست در گروه ما، کم است. سوال و جواب در گروه من اغواگرا و در گروه حافظه و دیگرش بسیار است، در گروه ما کم است. انا هم دیاران عزیز با گروه ما باشید، در پناه خدا باشید.